ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб, подписчикои канали Саудо ТВ, мардуми ютуб, мардуми дураи ватан. Имрӯз 15 декабри соли 2025 сол навори хонаҳои фурӯши арзон. бовар кунед дӯстон, 17 дақиқа навор кардем. любои маркаи хонаҳо ҳастай. ҳама навори зурда беҳтарин навор шид дар 15 декабри соли 2025 сол. баъдан барои қабули реклама, хона, замин, мошин, квартира, аппарат, техника, компания, офис, чизе ки боша, муроҷиат бикунед, реклама када фурӯшта мегузорем. ирӯза наворда ҳастай. пешакӣ мегум, 2 мошини фурӯшӣ ҳастай, матрасҳои фурӯшӣ ҳастай, хонаҳои назди ҳавлигӣ ҳастай, квартираҳои фурӯшӣ ҳастай, замини фурӯшӣ 50 000 сомона дорем бачаҳо ва дигар эълонои дигар. навора бо диққат тамошо кунед. ба хотири пешрафти канали Саудо ТВ ҳама каса бетараф набошен. лайкотона монед, дар канал подписатсия кунед, видеора сар мекунед бача азиз. дӯстон, телеграм канали Саудо ТВ силкаш дар комментария мондагиай биненда. бовар кунед, бениҳоят хонаҳо, замино, мошинои арзон дар инҷа мегузорем. маъқул боша гузарен тамошо кунед. силкаш дар таги комментария. нафарои ки дар Москва, Московский област кор мекунем, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, борҳои ҷамъ карда дорен, ба шумо ширкати грузоперевозки Акаи Нозима тавсия мекунем ки тӯли якчанд солаи оиди ҳамин система кор мекунад, фаъолият мекунад. аз думи канали Саудо ТВ ба дили пир ба ширкати Акаи Нозим занг бизанед, борҳотона равон кунед. агар борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, ба мошинашон омада худшон бортона мегиранд. соқ саломат, пряма Тоҷикистон. пашти ҳар ҳафтаина бор мебаранд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Кулов, Фархор, Ваҳдат, Норак, Данғара, Қурғонтепа, Муъминобод, Воси Ҳамадонӣ, шаҳри Туз, Темурмалик, Калхозобод, Уяли, Хурусон, Фахрободу, Қубодиёну, Гаравти, Ҷиликӯ. хулоса ба ҳамин тарафҳо бор мебаранд. фақат аз думи канали Саудо ТВ ба дили пир бе ягон мушкилӣ муроҷиат кунед. худо хоҳад бортона бурда мерасонад. дӯстони азиз, мегзарем ба якумин хонаи равонкардагӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ равон кардан ки дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Уртабуз, 3.5 сотих замин, 2 дархона, 200 000 сомонӣ арзиш. боз муомила дорам. ватсап рӯи экрани шумо аз думи канали мо Саудо ТВ ба дили пур муроҷиат карда метавонед. калидор дора, баня дора, обсвет дора, мактаб дора, аптека наздикай. хулоса ҷош ҷои зурай, ҷои ободай. одамое ки мисол харидорӣ кардани ҳастен, иншоалло ки баракат мевен, акада сум дар кор савдош мекунад. ина марамат 2 дархона, хай хонаҳо стяжка кардагӣ, монтаж кардагӣ, тиреза часпондагӣ, дар часпондагӣ, хоб шкатур кардагӣ, шпаклёвка тайёр кардагиан. 200 000 нархи зур темболи дар ҳамин давр замони ҳозир бениҳоят нархҳо қимат дӯстон. якада хай сум дар кор савдош кеса. масоҳати заминшам кам нест. 3.5 сотих замин хеле ҳаста бачаҳо. 2 дархона. занг занен, бигӯен ки мо аз канали Саудо ТВ тамошо кардем. видеонавораш живои шароитон мекуна, бо суратҳои дал шароитон мекуна. хулоса адресҳои пирра оиди хона ака хаташ чахчах кунен, гап занен, бигиренеш. лайкотона монен, подписатсия кунен. оиди хона ҳамроҳи соҳибмулк 2 ватсапда занг занен бачаҳо. дӯстони азиз, мегзарем ба дуюмин хонаи назди ҳавлигӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастай ки дар ноҳияи восеъ ҷамоати Гулистон, Развилка ҳастай ку бачаҳо. Развилкада қарор дорад. 10 сотих замин, 5 дархона дорад. сари роҳ, ин тараф Фархор, ин тараф роҳ ба суни Душанбе мешавад ку бачаҳо азиз. ина мисол наздикии Сераҳай, ай тарафи восеъ рафтанда. хоб ин тараф роҳ ба сӯи Московский Фархор, тарафи дасти рост, роҳ ба тарафи Душанбе. хулоса 380 000 арзиш. Развилка, сари роҳи Фархор, Московский, якум кӯча, 5 хона, кухни, алохона, баня, навес, документо, сатфоиза, фақат нотариус оформи мекунед. тамом. оби качалка, водопровод, хоб оби 5 шланг. хулоса якчанд намуди об доранд. ин тарафҳо нархҳо гарини қимата, акада сум дар кор. 380 000 зангзад чахчах кунед. дӯстон, мегзарем ба сеюмин хонаи назди ҳавлигӣ.
خانه فروشی نزدیک حولگی روان کردن که در شهر دوشنبه در ناحیه رودکی در نزدیک ماشین بازار قرار دارد. دارای 3 درخانه، مساحت 3 سوتیق زمین، ارزش 380,000 نرخ معامله دارد. واتساپ روی اکران شما آخرش 0745 زنگ بزنین مسکن بگیرین. خانه ریمونتای خوب و زمانوی با لای بلوک ساخته شده است. کухنی، کلیدور، بانیا، حجتخانه همه شرایط را دارد. برای زندگی کردن تیار می باشد. حجت ها قاعدوی آبسویت دارد. نرخ 380,000 سومان با ارزان می شود. مرحمت زنگ زنید. رقم های واتساپ آخرش 0745 از نومی سعودو تیوی مراجعت بکنید. نوارای ما دوستان لایک ها کمای لایکاتون را گذارین، در کانال پادپیسات کنین، ویدیوها را تماشا کنین. دوستان میگذاریم بعد چهارمین ماشینی فروشی روان کردگی. آدمایی که اوپل خچیبک ارزان خواهش کردن بگیرنش. شهر دوشنبه در قرار داره. سالش باشه 1992، نرخ باشه 20,000 سومان، گاز پلوس بنزین، ابیامش 1.6 کاروبکش مکانیکا. خب خچیبکی سستانی سازه. موتور کانتر کار داره، علیش نمیشه و اوتیلیزاسیا داره، حجتی سالونه داره. اکراسکش توزه، قسم داخل ماشین توزه هکای کم بود در چیه بچه هم که سالش کم ترک سالوی 92 میگه موتورش کم ترک کار داره. دلشی معلومات اصلی معلومات همراه صاحب ملک زنگ بزنین مسیحت کرده بگیرینش بچه عزیز. 20,000 سامانی خدا خواهد با ارزانتون میکنم. دوستان عزیز چیزی که برای رکلام دارین در واتساپ ما در اول در آخری نوار میگذاریم، روی کنین ما رکلام کرده فروشته میگذاریم بچه عزیز. دوستان میگذاریم با پنجمین ماشینی فروشی. 2 ماشین بود گفتیم که سانیانی استانایی فروشی است که آبشی 3 تا ماشینه بچه ها. همین 3 ماشین 40,000 سومان ای. میدونین یک تاش سازای 2 تاش برای ضبط چستاشه میگم. شما خوشرو گوش کنین ما چی میگم. ابیامش دوونه کاروبکاش مکانیکا دیزلنی 2000 سالی براش در دوشنبه. خب 8-9 لیتر از خود را موتور نو کردگی کاروبکا سازای خطیش 2 ماشین دیگه هم خیلی هسته برای ضبط چست استفاده بودن بشوه. ها دیدین در راست موزی. خب کاروبکاش قاعدوی بالونوش پچکا اوتیلیزاسیا داره، حجتی سالانه که نداره. 40,000 سوم 3 ماشین زنگ زنین بگیرینش. دوستان میگذاریم با 6مین زمینی فروشی. زمینی فروشی است که در ناحیه دنغره دهه لولازور حزیره چمنارو بچه عزیز که مساحت 8 سوتیق زمین دارد. دروی آب سویت 50,000 ارزش. فکر میکنم که گردش محکم کردگی تیار. آخری نرخش 50,000 سومان. کدومید که مثال میگیرین همون نفرت از نمی کانال ما زنگ زنین. چیزی که روی میکنین انشاءالله ما رکلامش میکنیم فروشته میگذاریم. بعدا برای رکلام هم میگذاریم واتساپ خود در اول در آخر روی کنین. ما در یک چند سایت رکلام گذاری کرده فروشته میگذاریم. حرکت کرده کارتون تمام میکنیم. انشاءالله که نوارای ما را وقتی که خانه نوار کردیم مردم به خاطر خرید کردن خانه ها تماشا میکنن. البته که در کانال سعودو تیوی فقط ما نواری خانه ها داریم. پادپیسچیکمون به خاطر خرید کردن خانه پادپیسات کردگی بچه عزیز. دوستان عزیز میگذاریم به 7مین ماترس های فروشی. همین کانال که پیشرفت کانالی که مثال نتیجه کار داد طلباتش هم زیاد میشه انشاءالله. ماترس های فروشی کچسوی بهترین واتساپ روی اکران شما. ماترس هسته مدیسینسکی و ارتوپدیچسکی میگه 2 متر با 1.80 2 آدمه می باشد. بلندی 15 سانتی متر می باشد. وزن 35 گرمه 20 سانتی متر، 45 گرمه 20 سانتی متر، 55 گرمه 25 سانتی متر، 60 گرمه 30 سانتی متر، 70 گرمه هست. بودی لیپور زکاس کنن دستافکا داریم. گارانتیا از 4 تا 10 سال هست. ایسان عزیز کدام نمود لازمه زنگ داریم بودی لیپر انشالله کارتنا تمام میکنن. لوبای نمودش هست فقط از نمی کانال سعودو تیوی زنگ زنیم بچه عزیز. دوستان عزیز میگذاریم با 8مین خانه نزدیک حولگی.
хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ равон кардан, ки дар шаҳри Душанбе, райони Рӯдаки, деҳаи Ҳасанобод дорои 3 хона, масоҳати 6 сотиқ замин, арзиш 230 000 сомон. ду рақам рӯи экрани шумо. Торикистон, Русия мондагием. ҳолати хубда қарор дорад, бад нест. иловагӣ боз дар барш мега мағоза ҳам дора. ҳам сиёҳҳо ҳама зиндагӣ карда истодаанд. масъалаи об, барқ мушкил нест. хуб, чун ҳар вақта хулоса бача азиз мега ки 230 000 мегем, 4 тараф маҳкам кардагӣ, 3 дар хона дора, масоҳати 6 сотиқ замин, дарахтҳои мевадиҳанда, ки ҳарчанги ҳоли майда ҳам калон нашуд, чаро ки дар видео десем. баъдан дӯстон барои реклама чизе дорем рӯи кунем, реклама кардам хеле фурӯша мегузорем. мардами тиктоки, инстаграм, телеграм лайкотона гузорен. канали мо дар ютуб Саудо ТВ. хулоса ки ами хеле гапо мегзарем ба нуҳумин квартираи фурӯшӣ. дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ ҳастае ки якҳуҷрага квартира дар соколни этаж қарор дорад. масоҳати 40 метри квадрата дар 8 маҳалла, 8 микрорайони шаҳри Хуҷанд, 237 000 арзиш. Соколни этаж. хоб, квадраташ 40 квадрат бо тамоми шароитҳояш, тёпли пол, 8 маҳалла, дом бучидагӣ, зиндагӣ мекунен. арзон намешавад, беҳуда занг назанен. 237 000 сомон, масоҳати 40 квадрат, як хонага дар этажи соколни, баъд аз подвал бач азиз. баъд аз якум этаж подвал мешавад. ва дӯстон мегзарем ба даҳумин квартираи фурӯшимон. боз квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дуҳуҷрага квартира дар 8 этаж, масоҳат бошад 56 метри квадратӣ, дар ноҳияи Рӯдакӣ, дар шаҳри Душанбе, 280 000 сомон нархаш. дастрошна фурӯшӣ дар Ленский район, сари роҳи Калон, дом даҳошиёна. хуб, фасади дома мега задестан, таги дом магазино ҳастай, 8 ошиёна, 55 метри квадратӣ, дом даҳошиёна. хуб, дуҳуҷрага 3-4 моҳ пас иҷозати хуб ремонт мешавад. канализатсия шаҳрӣ ҳастай, мактаб садиқ назди дом да ҳастай. маълумоти бештар бо телефон или ватсап рӯи экрани шумо занг зада чахчах карда бигиренаш. ва дӯстон мегзарем ба 11-умин хонаи назди ҳавлигӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки дар шаҳри Бохтар, Қурғонтепа, дар сарвати Истиқлол, сеҳуҷрага, масоҳати 6 сотиқ замин, 320 000 арзиш. ватсап рӯи экрани шумо. манзил мега шаҳри Бохтар, 2 дар хонаи 620 ба 310 ва як хонаи дигар 620 ба 480, як банияи калон даруни хонада. замистонда обу свет доимӣ мешавад. фурӯшӣ 320, ина масъалаи овош бо арзон мешавад. дар ватсапшон занг бизанед. ана ҳами хона дӯстон, хонаи назди ҳавлигӣ фурӯшӣ. ина масъалаи термиксаш, чахчах карда бигиренаш. дӯстон мегзарем ба 12-умин хонаи назди ҳавлигӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки дорои 3 ҳуҷра, масоҳати 6 сотиқ замин, ҷамоати Худоё Раҷавов, ноҳияи Воседа қарор дорад. 310 000 арзиш дорад. яъне сехонагаи фурӯшӣ дар деҳаи Пахтакор мега нончемес будааст, бо ҳама шароитош. оғили 8x3, нонпасхона, ҳоҷатхона, кухни, баня дар дарунаш ҳастай. калидори калон, гирдаш маҳкам, 6 сотиқ замин, то техпаспорта дора, об свет ҳастай. квадрати хона мега 130 квадратни. хуб, бо кирпич чӣ меган сохтагӣ,
одамои сериёзон занг занед. 310,000 сум бо муомила дора баш азиз. ва дӯстон мегзарем ба 13-умин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ масоҳати 5 сотиқ замин дорои 3 ҳуҷра, ноҳияи Файзобод, деҳаи Сари Чашма, 380,000 арзишаш. фурӯшӣ дар Файзобод, деҳаи Сари Чашма, 3 ҳуҷрага, аловхона, баня, аловхона, кухни, ҳамом, 5 сотиқ замин, гирдаш маҳкам, документу ҳамаш ҳастай. хона наздикии мактаб да қарор дора. ватсапшон 0593 ахири ватсапи соҳиби мулк 380,000 сомонӣ. худо хоҳад бо муомилатон мекунам. занг занем бигӯем ки мо аз канали Саудо ТВ тамошо кардем бача азиз. баъдан дӯстон ами наворое ки мегзорем лайко камай. намедонам лайкора барои чӣ намегзорен. ин лайкҳои шумо сабаби болоравии наворои Саудо ТВ мешавад. наворо ки боло рафтан хонаҳо худо хоҳад соҳибоша меёвад иншоалло баъд саудо мешавад азиз. ва дӯстон мегзарем ба ахирон квартираи фурӯшӣ. боз квартираи фурӯшӣ ҳастае ки 2 ҳуҷрага квартира дар 6-ум этаж, масоҳати 64 метри квадратӣ дар ноҳияи Фирдавсӣ дар маҳаллаи 46-ум диагностика қарор дора дар шаҳри Душанбе, 425,000 сомон. духонага 6-ум этаж, дом 16 этажа дар 46-ум пушти донишгоҳи соҳибкорӣ, ҳолати коробка, иҷозати ремонт дора, бо масоҳати 64 квадрат фурӯхта мешавад. харидори аниқ бошад, муомила дорад. 425,000 сомонӣ. занг занен, аз номи канали мо салом барасонен. дӯстон, чизе ки қабул кардем, роӣ кардем, хоҳиш кардем, ҳамаша мондам. ба ҷои шумо мештем як лайк бад мемондам. баъдан чизе ки медоштам роӣ мекардам дар ватсапаш реклама карда фурӯшта мегузошт. баъдан дӯстон аз куҷо чӣ заминаи хона квартира дар кора дар таги комментария нависен. лайкҳои чандама заден дар комментария нависен. зиндаву сарвалом.